бо мақсади пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт инчунин пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки аз ҷониби як зумра ронандагони воситаҳои нақлиёт содир гардида, ин ҳолат ба вазъи садаманокӣ ва интизоми нақлиётӣ таъсири манфӣ расонида, одобу маданияти шаҳрдориро коста мегардонад. таи рӯзҳои охир аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазирсохторҳои он дар қаламрави ҷумҳурӣ корҳои фаҳмондадеҳӣ ва хизматбарӣ мунтазам ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати амалӣ намудани дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нақша ва чорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза кормандони раёсати бозрасӣ шабонарӯзӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе хизматбарӣ менамоянд. аз ин лиҳоз аз тамоми ронандагон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад ки тамоми қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намоянд. маврид ба зикр аст ки вақтҳои охир баъзе ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронарзиш алалхусус ҷавонон дидаву дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуда воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюму сеюми роҳ дар сари гардиш ва дар зери аломатҳои роҳ ки бозистодан манъ аст гузошта ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа ба миён оварда боиси танбашавии роҳҳо мегарданд. дар натиҷаи нақшачорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор қоидавайронкуниҳои дағале ки имрӯз ба ҳусни шаҳр доғ меоранд муайян ва ба қайд гирифта шуд ки наворҳои манзуршаванда далели гуфтаҳои боло мебошад. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми хизматбарӣ ронандагонеро ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуданд боздошт намуда нисбаташон тибқи моддаи 324 протоколи маъмурӣ тартиб дода воситаҳои нақлиёташонро ба майдончаҳои махсуси нигоҳдории воситаҳои нақлиёти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас намуданд. пешгирии ҳодисаҳои нақлиётӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва қоидавайронкуниҳо дар қиёс ба солҳои пеш кам гардида бошад ҳам вале чуноне зикр шуд то ҳанӯз омилу сабабҳое дар ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҷой доранд ки аз ҳар кадоми мо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ маърифати баланди ҳуқуқӣ ва одобу муносибати шаҳрнишиниро тақозо менамояд. аз ҳамаи шаҳрвандон бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб ва хоҳиш менамояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда бо ин амали шоистаи худ садамаҳои нақлиётиро пешгирӣ намоянд.